ҳангоме ки ҷинҳо тиловати қуръонро шуниданд. шумо ягон чиз дар бораи ҷинҳо медонед? ман қиссаи дуру дарози ҷинҳоро нақлтон карда нестам. ором бошед. фақат мехоҳам дар борашон як ду чиза фаҳмонамтон. ҷинҳо бисёр сафар мекунанд ва ёда шиноснома, яъне паспорт дар кор нест. ҳамин хел не? хуб, онҳо ба ҳар хел давлатҳою сайёраҳои гуногун сафар мекунанд. лекин ҳастанд ҷойҳое ки ба он ҷо рафта наметонанд. ҷое ки шиҳабун расада, яъне ҷое ки ба борони метеоритӣ мезанандшон. лекин ба дигар ҷойҳо сафар карда метавонанд ва онҳо чандин забонҳоро медонанд. ва як гурӯҳи ҷинҳо дар замин дармонданд вақте ки ба паёнбармон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам қуръон нозил шуд. шумо дар бораи ин чиз медонистед? ҷинҳо дар осмон парида метонистанд ва вақте ки қуръон нозил шуд, дарҳои осмон ба рӯяшон маҳкам шуд ва ҳар гоҳе кӯшиш мекарданд ба Марс ё ба ягон сайёраи дигар бираванд. онҳоро ба борони оташин мезаданд. аз куҷо пайдо шуданд ин малоикаҳои посбон ки ба монандшон ягон замоне набуд? малоикаҳо иҷозат намедоданд ба ҷинҳо ки ба дигар сайёраҳо бираванд, ки одатан шабу рӯзи ҷинҳо ҳам дар дигар сайёраҳо мегузашт. ва ҷинҳо бояд дар куҷо зиндагӣ кунанд? албатта ки дар сайёраи замин. ана барои чи дар қуръон дар сураи ҷин гуфта шудагие ки мо медонистем ки аз Аллоҳ дар замин гурехта наметонем. вале онҳо осмонро ҳатто зикр накарданд. онҳо гуфтанд ки мо медонистем дар замин аз Аллоҳ гурехта наметонем. вале медонем барои чи осмонро зикр накарданд? барои он ки ба осмон баромада наметонистанд. онҳо дар замин дармонданд ва дар байни осмону замин мегаштанд. ва як гурӯҳи ҷинҳо дар назди паёнбармон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам пайдо шуданд. вақте ки паёнбармон тиловати қуръон мекард, ҷинҳо тиловати қуръонро гӯш карданд. дар баробари донистани тамоми забонҳо, ҷинҳо медонистанд ки дар китоби Тавроти ҳазрати Мусо чӣ нависта буд. ва медонед чӣ ҳодиса рух дод? Аллоҳ ира дар сураи Аҳқоф гуфт: ва гурӯҳе аз ҷинро назди ту равон кардем, то қуръонро бишнаванд. чун ба наздаш расиданд, гуфтанд: гӯш андозед. чун ба поён омад, монанди бимдиҳандагони назди қавми худ бозгаштанд. гуфтанд: эй қавми мо китобе шунидем ки баъд аз Мусо нозил шуда китобҳои пешинро тасдиқ мекунад ва ба ҳақ ва роҳи рост роҳ менамояд. вақте ки ҷинҳои дигар ин суханҳоро шуниданд, дар ҳайрат афтоданд. ин китоб аввалин дараҷа ва пеш аз ҳама ба инсонҳо нозил шудагиай. пас дар куҷост вакуниш, яъне реаксияи мо? ва вақте ки Аллоҳ мега онҳо намоза қазо карданд. ба Аллоҳ қасам, агар фикр кунӣ дар бораи оятҳое ки Аллоҳ дар бораи намоз мега, ту мебинӣ ки алоқаи ҳақиқии мусалмон бо Қуръон дар намоз зоҳир мешавад.